оила ҳамагӣ 5 фарзанд будем, 3 писар ва 2 духтар. падарам ки пулдор буданд, бинобар ин бо зани дигаре оиладор шуда моро тарк намуд ва бо ҳамин зиндагии сахт бо кулли мушкилиҳояш модари танҳоямро бо 5 фарзандаш иҳота кард. модарам ба ҳайси чевар кори худро шурӯъ карданд. чӯбори зиндагӣ аллакай ба дӯшаш бор шуд. воқеан он вақтҳо зиндагӣ ба танҳоӣ хеле душвор буд ва он вақт эҳсос кардам сахтиҳои рӯзгорро. билохир модарам ману апамро бо ҳамроҳи худаш ба кор даровард, то ниёзу эҳтиёҷ ба касе пайдо накунем ва бо бузург шудани худ тавонистем аз мушкилиҳо барои мо худ мустақил гардем. хулас апам ки бо сабаби фарзанддор нашуданаш дубор шикасти зиндагӣ хӯрд, аз фикру асабонияти зиёд гирифтори бемории саратон мешавад. хеле баромон душвор буд дидани ин манзара. вақте медонистем ӯ бемор аст, вале ҳеҷ чизро барояш карда наметавонистем. вазъияташ бароямон огаҳ буд ва худаш ҳам дардашро медонист, вале боре назди мо лабво намекард. дар зиндагӣ ончунон пурсабру пуртоқат буд ки тамоми душвориҳоро бардошт мегирифт, аммо ҳамеша ба забонаш каломи шукр буду дар лабонаш ханда дошт. вақте хурд будам эҳсос намекардам ҳеҷ чизро, аммо замоне ки бузург шудам ҳама насиҳату суханҳояшро дарк мекунам ки апаи ман чӣ қадар духтари боақлу худотарсу босабру покдил будааст. ман тамоми душвориҳои роҳи зиндагиро аз ӯ омӯхтам. насиҳатам мекард, ба роҳи рост ҳидоятгарам буд, дӯсту дугона ва рӯзи дилгӯё роҳбаладам буд. ӯ маро ба роҳи худо даровард, қалбамро аз ҳар дарду ғуссае холӣ мекарду ҳамеша дар ҳама ҷо канорам буд. мо ҳеҷ гоҳ аз ҳам ҷудо намегаштем. рост аст ки мегӯянд худованд бандаҳои дӯстдорашро зудтар ба назди худ мебарад. 26 августи соли 2011 шаби қадр буд. хеле бемор буд. агарчи дарди дарунашро худаш медонисту худованд аз худо хоҳиш мекард ки шаби қадрро гузаронаду баъдан худованд ҷонашро бигирад ва ҳамин гунаам шуд. шаби қадрро бо хубиву шодӣ, бо тоату ибодат гузаронду фардояш, яъне санаи 27 августи ҳамон сол моро тарк намуд. мо аҳлу оила шикастем. аз марги нобаҳангоми апаи ҷавону ҳанӯз орзуҳояшро надидаам. ман ки агарчи аз 29 сол гузашта бошад ҳам, вале ҳанӯзам ба худ нестам. ман ҳамеша бо аксҳои ӯ ҳарф мезанам. ман ҳамеша аз худо талаб мекунам то ҳадди ақал як бор ӯро дар хоб бубинаму сахт оғӯшаш гирам, то аз оғӯшу бӯи апаам сер шавам. ман на фақат апаам, балки дугонаву рози дилгӯву такягоҳу дӯсти беҳтарину роҳбаладамро аз даст додам. ва аз ҳамон сол шурӯъ ман худро ҳамеша танҳо эҳсос мекунам, зеро касе наметавонад ҷои ӯро дар қалби ман бигирад, на дугона ва на духтари хола. ӯ беҳтарин духтар буд, ҳамеша дар роҳи ҳақ, ҳамеша бо дасти дуову дар ёди худо. ӯ бо вуҷуди дардманд буданаш ҳеҷ гоҳ шикояти зиндагӣ намекард. ӯро ғамҳои зиндагӣ шикастанд, вале ҳамеша дар ёди мо нақш бастааст, хандаву симову садояш. ман дигар намедонам ба ки такя кунам, ба ки рози дил гӯям, аз ки маслиҳати зиндагӣ ҷӯям. агарчи модарам ҳастанд шукри худо, вале апам бароям наздиктарин буд, чун маро ҳамеша дарк мекард. аз он замон шурӯъ ман танҳо мондам. вақте мебинам муносибати баъзе апаву хоҳарро, ба худо қасам ҳайрон мешавам. чӣ қадр бо ҳам
ҷанҷол мекунанд. баъзеаш якдигарро ҳатто чашми дидан надоранд. вақте мебинам чӣ қадар бо ҳам душмананд, ҳайрон мешавам ки эй кош худованд апай маро намегирифт аз ман. ман ҳамеша дасти ӯро доштаву бусида хоб мерафтам. ман ҳамеша паҳлӯи ӯ будам, гӯё як қувваи дар пушти ман буд. аммо афсӯс ки ӯ аз ман рафт. мехоҳам ба ҳамаи онҳое ки имрӯз ин таронаву ин ҳисси қалби маро гӯш доранд бигӯям: бирасед ба қадри он азизоне ки ҳанӯз каноратон ҳастанд, он хоҳароне ки апаҳои худро қадр намекунанд. бирасед ба қадри онҳо, зеро ҳеҷ бегонае мисли фарзанди падар шуда наметавонад. ӯ ягона нафаре ҳаст ки сирри туро пинҳон мекунад, хатоҳоятро мепӯшонад, иштибоҳатро ислоҳ мекунад ва ба ту роҳи дурустро нишон медиҳад. ҳеҷ кас ҷои ӯро гирифтан наметавонад. ҳеҷ бегонае ба ту апаи самимӣ шуда наметавонад. қадрашонро бидонед, то дер нашуда. ман ҳамеша ба ёди ӯ месозаму ҳар сол дар ин сана як бор кӯдаквор гирья мекунам. худоё хонаи охираташро обод гардон. дӯстон, шумо ҳам дар ҳаққи апаи раҳмативу хубу ҷавони гузаштаам дуои хайр кунед, лутфан. бигзор худованд ҳеҷ касро дар ҷавонӣ доғи фарзанди падарро нишон надиҳад. афсӯс ки мо зинда бузургон нашиносем, он гар шиносем, гӯем ки дариғ куҷоянд.